ба чӣ хотир мо ба бадбахтӣ бисёртар рӯбарӯ мешавем? дард мекашем, занҷ мекашем, азоб мекашем. барое ки вақте мо ошиқ шидем, мо худованда зиёдтар дӯст медорем. ҳамон ҷавонами хел аст. агар худоро мо 5 вақт намоз хонем, ягон нафар 5 вақт намоз мо гуфтагем ки худованд дӯст медорем. ростша бигем, ҳеҷ ки гуфтагӣ нестай. як бор, да як 100 бор мегем дӯст медорем. дӯст медорем, чӣ қадар хирсанд мешавад. барои мо кор мекунем, масалан хилофи гуфтаҳои худованданд, хилофи ислом мо зиёдтар азоб мекашем. баъзе меган ман хидмат мекашам, тоқат надорам. фарз кард кишти чӣ озод мешавӣ? аз кадом дард, аз кадом ранҷ? ту дар ин дунёе ки он дард ҳеҷ аст, ту битоқат надорӣ, ту бовар дорӣ ки дар рӯзи қиёмат он оташи дӯзах як фоиз дар ин дунё ҳаст? бад кунӣ. на. баҳоре ки якум қадам мегузоред, аввал фикр кунед ки оқибат мешавад. шахсан ман чӣ хис дорам? вақте ки мебинам, то ҳадди имкон эҳтиром мекунам, то ҳадди имкон, ба хотире ки дурустпас таъна аз он накунад ки масалан беэҳтиромӣ кардам. то ҳадди имкон ман эҳтиром мекунам. вақте дидам беэҳтиромӣ зиёд шуд, раҳош мекунам. нобаста аз оне ки дар онҷа чӣ хотир аст, чӣ чизо аст, чӣ эҳтиромҳо, чӣ гузаштаҳо буд, нобаста аз ҳама ин раҳо мекунам, барое ки аллакай ман беэҳтиромӣ дидам, аллакай манро беэҳтиромӣ кардам. аз ин бештар беэҳтиромӣ намехоҳам дидан. шумо ҳам барои худтон нахоҳед. ҳар нафар барои худаш азизай. ҳар нафар худта дӯст бидор дар зиндагӣ. мо як бор ба дунё меоем, як бор ақаллан барои худмон бояд зиндагӣ кунем. як бор. вақти худта дӯст доштӣ, ту иҷозат намедӣ ки як нафар беэҳтиромит кунад. иҷозат намедӣ як нафар дурӯғат бигӯяд. иҷозат намедӣ як нафар хиёнатат бикунад. а баъзан писаро баъзеш вақте ки духтарода масалан барои дили духтара ба даст овардан ҳама роҳҳоро истифода мебаранд. духтар дили нозук дора. ҳеҷ вақт духтаро таъна аз он намекунанд ки ту масалан шайтонӣ кардӣ, бо дурӯғ дилма ба даст овардӣ, аз қафом рафтӣ, масалан 100 бор занг задӣ. таъна намекунанд. ҳеҷ вақт таъна намекунанд. аммо вақте ки дили духтара ба даст оварда аз духтар нафоридаш, духтар 2 бор бештар занг зад, мега ту номус надорӣ ки мариқа занг мезанӣ? барои чи духтар метавонист ки ту номус надорӣ ки қафои ман меоӣ? барои ҳамин дар зиндагӣ якдигара ҳеҷ вақт таънасор накунем. инсоният яъне қоил ба ин чизо нест. махлуқи ай ҳама дӯстдоштарини худованд. мо якдигара таҳқир масхара мекунем, паст мезанем, ғайбат мекунем, гуноҳҳои якдигара чӣ қадар дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунем. ҳамин хислатҳои бадмон агар партоем, мо беҳтарин инсон мешавем. худованд моро дӯст медорад. одамои муҳитмон ҳам дӯст медорад. ҳама моро дӯст медорад. агар бихоҳӣ дӯстдоштатарин бошӣ, бо ҳама як бош. яке не ки масалан бадит кардан ту бояд як ба як бадӣ ҷавоб диҳӣ. не. бигзор, ҳар чизе мекунам, бо ту бикунам. аз худованд бузург ҳеҷ чиз нест. баъзеҳо мегӯянд худованд маро дӯст надошт, маро дард дод, маро ранҷ дод. худованд маро дӯст надошт мегӯяд. дар хотир дор, фаромӯш кардӣ ки мегӯянд як барг бехости худованд намерезад. як барге ки дар дунё миллиард дарахт аст. як барг мега бехости худованд намерезад. худованд ҳамаи ашкои моро як мешуморад. ай чӣ мезан? Ки резон ашкои моро? Ки шикаст дили моро? худованд ҳар як дили шикастаро мешуморад. мегӯяд вақте дилат шикаст, оҳ накаш, фарёд накаш, дод назан, гирья накун, ғусса нахӯр. фаромӯш накун, чизонам дар худ худое дорад. ҳар вақте ғамгин шудӣ, худоро ба хотир биёр. худованд одамои ранҷдору ранҷдидаро бениҳоят дӯст медорад. ҳар вақте ба мушкиле рӯбарӯ шудем, фаромӯш накунем. ё имтиҳон аст, ё санҷиш аст,
و یا جذاب. از این سه یکیش هست.